дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Носири Хусрав тадбирҳои судманд роҳандозӣ карда мешавад. Дар идомаи иқдомҳои Наҷиб имрӯз масъулини ноҳия ва як гурӯҳ занону модарони фаъол ба аёдати афсарону сарбозони қисми ҳарбии 0317 дидбонгоҳи сарҳадӣ Сангобаи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Носири Хусрав рафта аз будубош ва шароити хизмати ин родмардони ватан дидан намуданд. Ин ҷавонмардони асили ватан ки имрӯз дар сарҳади давлатӣ баҳри ҳифзи марзу бӯми кишвар адои хизмат доранд, зимни дидорбинӣ аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ баҳри болидахотирии онҳо хони идона ороста карда шуд. Зикр шуд ки бо ташаббус ва дастгириҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ шароити хизматчиёни ҳарбӣ ва ҷузъу томҳои он дар саросари мамлакат беҳтар гардида ба талаботи замони муосир мутобиқ гардонида шудааст. Дар идома аз ин ташаббусҳо масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва намояндаи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Носири Хусрав зимни суҳбат бо афсарону сарбозон дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомали Раҳмонро расонида қайд намуданд ки ҳар як ҷавонмарди асили ватан ҳангоми расидан ба синни даъватӣ бояд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат шомил гардад ва қарзи мардонагии хешро дар назди модар ватан сарбаландона иҷро намояд, чунки ҳимояи марзу бӯми кишвар ва хоки поки муқаддаси ин сарзамини аҷдодӣ бар дӯши наврасону ҷавонони бонангу номуси ватан вогузор карда шудааст. Дар доираи амалӣ намудани ҳадафу ташаббусҳои ҳизбӣ аз ҷониби масъулин аксияи китоб роҳандозӣ гардида дар он даҳҳо номгӯи адабиёти гуногун ба афсарону сарбозони ин қисми ҳарбӣ туҳфа карда шуд. ҳозирин мақсад аз роҳандозӣ гардидани аксияи мазкурро дар баланд бардоштани сатҳи дониши афсарону сарбозон ва ҷалби онҳо ба мутолиаи китоб маънидод карда таъкид карданд ки ин иқдом метавонад дар ҷаҳонбинӣ ва огоҳӣ пайдо намудани онҳо аз таъриху тамаддуни хеш заминаи боэътимод гузорад. мавриди зикр аст ки чунин иқдому ташаббусҳои ватандӯстона аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Носири Хусрав миёни афсарону сарбозон ва дигар табақаи ҷомеа ташкилу роҳандозӣ карда мешавад ки ин тадбир дар баланд бардоштани ҳисси ватандӯстию хештаншиносии насли наврасу ҷавон саҳми арзанда мегузорад.